ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзаи духтаракҳои хушрӯ. ҳозир як хоҳарака шумода шинос мекунам. И духтарака як бори дига ма шумода тавсия дода будам. ҳозир борои новинкаш омадагиай. Баъд нигоҳ кунен, аксия сар додаган. Инами чин намуд пойафзоле ки мебинен ҳамаш турецкиян. Нархошон 150, 200, 250 ҳамаша арзон кардагиан. Иҷода баъзеҳош 400 сомон буд. Ҳозир боша ами қиматаш 250 сомон ай бовар мекунен. Ана ин шлёпка 250 буд, ҳозир 150 сомон шудагиай. Ҳамаш турецки оригинал. Тамошо бино то охири навора тамошо кунен. Иҷода курткаву иҷода бо медонен дигару дигар чизоям дора. Ҳатман ма шумода нишон метиҳам мефаҳмонам. Бинен чихе хушрӯ. Дамашникаш 70 сомон. Фасонаи духтаро бинависен бо духтарак шумода мефаҳмона ки кадомаш чанд сомай чихелай. Доставка дора. Хоҳем брем бинен. Хоҳен мисол муроҷиат кунен доставкатон мекунан. Бинен охо чихе пойафзолои хушрӯ. Ҳамаш гарантияш кати барое ки качестваш беҳтаринай. Борои бренд ҳамаша задагиай. Баъд инчунин тамошо бинони азиз. Ана ихе спортивкаҳо ҳастай кӯдаконаайко 350 сомон. Беҳад хушрӯван. Ино ҳиччи намешаванд. 450 амаҷода. Ана инчунин 600 сомон двойкаи тигра бинен чихе хушрӯ. Ира 600 сомонӣ кардагиан. Бор бисёр дора, хубтараш бо худаш да бинависен сурат партоя. Халати балшмеркаи турки тамошо бино ина 650 сомон баталай размераш. Ана инчунин диден духтаро Луи Витоно ҳастай халато. Нархошон ҳамаша мефаҳмонатона духтарако. Кадомиша ки набурда надидену нафаҳмиден бинависен мефаҳмонатона. Ина намуда боша 600 сомон кардагиан. Инчунин 650 сомон аз анаи намуд халато. Бинен сангчадурак беҳад хушрӯ. Ино бошад 550 сомон. Луи Витонои оригинал. Анаи балшмеркаи қадиш дарози хушрӯвай 600 сомон. Инчунин духтаракҳои хушрӯ. Инаи гучира бинен оригиналаш сангчадор 750 сомон қадиш дарозай. Тамошобинони азиз, дар иҷа шумо бо метавонед ки ҳамхел шарфҳои тоза Дубая пайдо кунед. Яда ҳам бархтай, ҳам майшни, ҳам гирбишин. 150 сомонӣ. Ижин пиракора диден чихе хушрӯвай. 200 сомон кардагиан турецкияи духтарако. Чихеле гуфтум борои хоҳарак ҳамаш арзон шудагиай. Марамад муроҷиат кунед, ина нархоша ҳамаша навистагиам бинен. Бо чизе ки нафаҳмиде бинависен. Бор бисёр дора. Ин авурда ҳамаш нест, лекин шумо нависед. Ина курткачаҳоро диден 750 кардай чанд та расветка дора. Турецки тозан. Ана короткиш аст 650 сомон. Хулоса нависен бо маълумоти бештара аз худаш пайдо кунед духтаракҳои хушрӯ.